дар вилояти Суғд шаби соли 2021 23 кӯдак таваллуд шудааст. аз онҳо 16 нафараш писарча буда, 7 тифли дигар духтарча мебошад. дар шаби соли нав шумораи тавлиди писар аз духтарча дида 1 маротиба бештар ба дунё омадааст. дар ин бора духтурони навбатдори таваллудхонаи вилояти Суғд ба мо хабар доданд. 31 соати 12 дар толори зоиш яки якбора 3 нафар ба таваллуд омад. ҳамаи таваллудҳо беориза гузашт. аз занҳо ба буриши қайсарӣ 2 нафар гузаронида шуд. буриши қайсарӣ беориза гузашт. албатта 2 нафарашон писарча буданд ва 1 нафарашон духтарча буд. соати расо 12 шаби соли нав 3 тифл таваллуд шудааст ки волидони онҳо аз шаҳри хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи он буданд. духтурон мегӯянд вазъи саломатии ҳамаи тифлакони тавлидшуда хуб арзёбӣ карда мешавад. 2 тифл дар ин рӯз ки модарашон ориза дошт, тариқи буриши қайсарӣ ба дунё омад. худи таваллуди кӯдакча ин хурсандӣ. барои ҳамин ҳамаи духтурон суратгирӣ карданд. ҷудоям навбатдори нағз гузашт. ҳама хурсанд буд ва хешовандони занҳо. акнун медонем ки мо аз сабаби коронавирус ба толорҳои зоиш ва таваллудхона умуман иҷозат нест ба дигар хешовандон. барои ҳамин мо худомо фақат суратгирӣ карда буроварда нишон додем. моҳира қодирова бошад орзу мекард ки шаби соли нав таваллуд кунад, аммо кӯдаки нахустинаш субҳи санаи 3 январ ба дунё омад. ин зан мегӯяд муҳим кай тавлид шудани кӯдак нест, муҳим саломат ва беориза ба дунё омаданаш мебошад. якумин фарзанд ҳамешаб соати 3:50 таваллуд кардам. 4 килои 200 ҳамаш нағз, худмам нағз таваллуд кардам. давоми 4 рӯзи охир дар таваллудхонаи вилояти Суғд 61 кӯдак таваллуд шудааст. вазъи саломатии онҳо хуб арзёбӣ карда мешавад. тавлиди аз меъёри муқаррарӣ, яъне пеш аз муҳлат низ ба қайд гирифта шудааст. хушбахтона саломатии кӯдакони норасида низ то рафт хуб мегардад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи Тиловати хабар.